муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии Тоҷикистону Россия дар шаҳри Душанбе дар доираи ҳамкориҳои судманди ду давлат Тоҷикистон ва Русия бунёд гардид, таҳсилоташ ба забони русӣ мебошад. Бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии таълимоташ ба забони русӣ дар шаҳри Душанбе дар доираи амалигардонии созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Федератсияи Русия оид ба сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии моддию техникии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ сохта шудааст. Гудков Владимир Викторович, директор российско-таджикской школы в городе Душанбе имени Юрия Алексеевича Гагарина. Мы готовы сотрудничать, мы готовы делиться передовыми педагогическими технологиями из Российской Федерации и принимать лучшие педагогические технологии Республики Таджикистан. масоҳати умумии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии Тоҷикистону Россия дар шаҳри Душанбе 2,4 гектарро ташкил дода, замин барои бунёди иншоот аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷудо гардидааст. тибқи лоиҳа, бинои муассисаи таълимӣ аз 4 блоки сеошона бо таххона иборат аст. муассиса барои 2448 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардида, дар он барои илмомӯзии хонандагон ба хусус аз худ кардани забони русӣ шароити муосир муҳайё карда шудааст. Сегодня произошло знаменательное событие. Открылась такая прекрасная школа. Благодаря дружбе наших братских государств России и Таджикистана мы получили этот прекраснейший дворец знаний, в котором действительно работать – это большое удовольствие. И так как дети прошли такой отбор и тестирование, прекраснейший класс, с которым можно работать и еще раз работать и работать. муассисаи таълимӣ барои се зинаи таҳсилоти мактабӣ пешбинӣ шуда бо назардошти кабинетҳои фаннӣ инчунин 51 синфхонаи таълимӣ дорад. дар асоси стандарт дар як синфхона 24 хонанда таҳсил менамоянд. толори маҷлисгоҳи муассиса 740 ҷойи нишаст дошта, барои гузарондани чорабиниҳо ва вохӯриҳо мусоид аст. инчунин дар муассисаи таълимӣ ошхона мавҷуд аст, ки дорои толори хӯрокхӯрӣ барои 408 ҷойи нишаст мебошад. тибқи созишнома, ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маблағгузории зарурии лоиҳакашӣ, ташкил ва сохтмони иншооти шабакаҳои таъминоти барқ, об, обпарто, роҳҳои фаръӣ ва пайваст намудани муассисаи таълимиро ба шабакаҳои муҳандисии беруна мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иҷро намудааст. мавриди зикр аст, ки муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия дар асоси сиёсати пешгирифтаи сарони ду давлат асос ёфта, сол то сол густаришу равнақ меёбад. Газдиев Идрис, Министерство просвещения Российской Федерации. Открытие таких школ – это в первую очередь показатель того, каковы мы можем быть, как мы дружим между странами, как мы можем помогать друг другу в образовательной сфере и вообще в целом. Я являюсь куратором этого проекта со стороны России и могу заверить, что в российских школах соблюдены все стандарты, как и российские, так и таджикистанские. Коллективы подобраны со всеми лучшими пожеланиями таджикистанской стороны и, соответственно, с нашими. То, что касается детей, здесь отбор был максимально объективен, и на сегодняшний день все школы, педагогические кадры и школы сформированы, и надеемся, что с завтрашнего дня школа будет запущена. бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии таълимоташ ба забони русӣ дар пойтахти мамлакат бо шабакаҳои гармидиҳии шаҳри Душанбе пайваст гардидааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, ки таълимоташ ба забони русӣ мебошад, дар доираи ҳамкориҳои шарикӣ ва густариш пайдо кардани муносиботи Тоҷикистону Русия дар соҳаи маориф сохта ба истифода дода шудааст. ин имконият медиҳад, ки хонандагони тоҷик забони русиро ба таври васеъ омӯзанд. нуриддини Қурбон, Ҳафизуллои Саъдулло барои барномаи ахбор.